5 январи соли ҷорӣ аз километри 2 то 27 роҳи мошингарди Рашт Сангвор ки аз мавзеи лаби ҷари ноҳияи Сангвор мегузарад, дар натиҷаи бориши зиёд лағзиши тарма ба қайд гирифта шуд. Тарма роҳи ҳаракати мошинҳоро муваққатан баст. Барои тоза кардани роҳ 5 ада техникаи Вазорати нақлиёти ҷумҳурӣ ҷалб карда шуд. Дар айни замон роҳҳо пурра тоза карда шудааст ва ҳаракати мошинҳо бе мамнуъият идома дорад. Кумитаи ҳолатҳои фавқулода гуфт, хушбахтона Тарма харобӣ ва талафоти ҷонӣ надошт. Дар қитъаи осебпазири роҳҳои автомобилгарди Душанбеи Хуҷанд ва Душанбеи Хорух барои таъмини амнияти аҳолӣ аз ҳисоби наҷотдиҳандагони Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ бозгоҳҳо таъсис дода шуданд. Кумитаи ҳолатҳои фавқулода хотиррасон мекунад, ки дар пайи гарм шудани ҳаво дар рӯзҳои ахир ва боришоти рӯзҳои пеш дар ноҳияҳои вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, дар қаторкӯҳҳои Ҳисор, инчунин дар роҳҳои мошингарди Душанбеи Хуҷанд Чанӯқ, Душанбеи Рашт Лахш, Душанбеи Сангвор Кӯлоб Дарвоз, Ванҷ Хорух, Хорух Ишкошем, Хорух Мурғоб боқӣ мемонад. Эҳтимоли лағзиши тарма, резиши сангу рег, яхбандӣ боқӣ мемонад. дар ҳамин иртибот Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба сокинони кишвар муроҷиат менамояд ва хоҳиш мекунад аз сафар ба минтақаҳои тармахез худдорӣ кунанд, муваққатан ба доманакӯҳо барои эзом нараванд, молчаронӣ накунанд ва ба шикор низ нараванд. ронандагон ҳангоми сафар дар роҳҳои кӯҳӣ қоидаҳои бехатариро риоя намоянд. риояи фосила байни мошинҳо ва боло набурдани суръати ҳаракат гарави аслии бехатарӣ дар роҳҳост. Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бори дигар ба шаҳрвандон ва меҳмонон муроҷиат мекунад, ки эҳтиёт кунанд ва дар ҳолати пеш омадани ҳолатҳои фавқулода ба ин кумита занг зананд.